رویت روشن است آهسته تا نبود خبر ریندان شاهد باز را آهسته تا نبود خبر ریندان شاهد باز را دوشی نمی خوردیم اگر چشمت گواهی می‌دهد دوشی نمی خوردیم اگر چشمت گواهی می‌دهد می با حریفی خور که او پوشیده دارد رازا می با حریفی خور که او پوشیده دارد راز را چشمان شوخ و ابروان ناوک به جانم میزند یارب کی داده است این گمان آن ترک تیرانداز را یارب روی خشوم آوازی خوش دارد هر یک لحظتی یارب بینگر چه خوش لذت بود محبوبی خوش آواز را یارب سعدی تو مرغی زیرکی چونت به دام آورده است. سعدی تو مرغی زیرکی چونت به دام آورده مشکل بدان
бозам дуруду сад салом тамошобинони азиз, як нашри дигари барномаи хотираҳо аст манзури шумо ва ин барномаро низ мо ба 6 мақом бахшидем, ба мақомхонӣ ва агар шумо дар хотир дошта бошед барномаи қаблиро мо ба қисмати навозандагии 6 мақом бахшидем. Ин барнома тасмим гирифтем ки аз мақомхонӣ аз қисмати овозхонӣ бигӯем. Яъне мо дар барномаи гузашта атрофи нозукиҳои навозандагӣ гуфтем, атрофи мутрибони чирадаст гуфтем, онҳое ки дар ҳамин дунёи зебои мусиқӣ тавонистанд ки худро нишон бидиҳанд ва тавонистанд ки исмашонро дар саҳифаҳои таърих сабт бикунанд. Ва имрӯз ҳамон тавре ки гуфтем аз мақомхонӣ хоҳем гуфт, яъне таронаҳое ки дар саҳифаҳои таърих сабт шуданд, таронаҳое ки дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ва дар дигар муассисаҳои фарҳангӣ омӯхта мешаванд, омӯзонида мешаванд, он таронаҳоро бозхонӣ хоҳем кард. Ва имрӯз дар барномаи мо қарор дорад Зоиршоҳ Ҳайдаров, устоди консерваторияи миллии Тоҷикистон бо шогирдонашон ва шумо аллакай дар ибтидо як таронаро аз ҷониби онҳо шунидед. Сараввал хушомадед ба барнома. саломат бошед. Бор дигар барои шумо ташаккури зиёд мегӯем. Мо имрӯз субҳ пайваста кӯшиш карда истодем ки ҳамин силсилахонае ки дар мактаби 6 мақом буд ва то ба замони мо расид, бояд мо ҳар як ҷавон имрӯз пайваста ҳамин мактаби мақомхониро ба насли наврас бояд гузаронем, чун устодон барои мо ин мусиқии ниёгон 6 мақомро барои мо мерос гузоштанд. Бояд ҳар яке мо ҳифз кунем ва пайваста кӯшиш кунем ки ҳамин асарҳоро ба насли наврас омӯзонем. Ва мо ҳама сола дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ва дар донишкадаи фарҳанг ва санъат ки унҷо ҳам ман фаъолият мекунам, дар рӯзи 6 мақом бахшида ба рӯзи 6 мақом кӯшиш карда истодаем ки силсилаҳое ки такрор нашуда буданд. ҳар ҳунарманд дар алоҳидагӣ як асарашро шояд месароид. мо имрӯзҳо кӯшиш карда истодем ки ҳамон асарҳоро ба таври силсила ба мардум пешниҳод намоем. Тибқи нақшаи яъне чорабинии консерватория ҳамасола рӯзҳои 6 мақом ва рӯзҳои фалак пурра ҷашн гирифта мешавад ва дар он ҷо ҳамаи он мақомҳое ки имрӯз дар мо ҳастанд 6 мақом ба таври пурра ҳам қисмати мушкилот ва ҳам қисмати наср садо медиҳад. боиси ифтихор аст ки имрӯз устодон барои ҳамин идома додани силсилахонӣ кӯшиш карда истоданд. Ва инам як барои мо як хубам ҳаст ки мо боз ҳам кӯшиш мекунем ки силсилаҳое ки садо надода буданд ва дар пардаи ин сол агар мо мақоми роста гирифтагӣ бошем, агар дар пардаҳои мақоми рост мисол сафти ушоқ ё сафти сабо ки ҳозир талхинчаи сафти сабо садо дод, инро ба таври силсила мо тайёр намудем. аввалан қисмати мушкилот меравад ва дуввумин яъне қисмати сафт. Ба сами тамошобинон бирасонем ки ин қисмати мушкилот яъне қисмати навозандагӣ аст ва наср овозхонӣ аст. Ва ба насли наврас аллакай ин ҷавонон омӯхтанд. аллакай онҳо метавонанд баъди хатми консерватория метавонанд дар коллеҷҳову дар мактабҳо, умуман дар ансамблҳое ки давлатие ки дар ансамблҳои 6 мақоме ки имрӯз дар кишвари мо фаъолият мекунанд, метавонанд ин силсилаҳоро дар он ҷо сароянд ва дар рӯзҳои 6 мақом метавонанд сароянд. ва ин як нозукиш ва дуюминаш бо баҳонаи ҳамин силсила тайёр намуданд, боз донишҷӯён овози худро мустаҳкам мекунанд, боз аз як силсилаи нав бохабар мешаванд. То ҷои ман медонам силсиларо ҳар кас наметавонад хонад. Як муддати тӯлонии тарона хонааст. бале барои силсила сароидан пеш аз ҳама бояд зарбро хуб омӯзад ва пардаҳои 6 мақомро, он намуду он нозукиҳои 6 мақомро бояд омӯзад ва ин ман фикр мекунам ки яку якбора намешавад. Ман чуноне ки дар инҷо донишҷӯё ҳастанд, курси аввал нестанд, аллакай курсҳои 2-3 ҳастанд, аллакай ино 6 мақом зарбҳои 6 мақомро хуб омӯхтанд. Курсҳои ягам метавонанд ба шарте ки лаёқати бисёр баланд дошта бошанд ва мактаби мусиқие ки аз устоди 6 мақом омӯхтагӣ бошанд, курси мусиқӣ дошта бошанд, онҳоро мо метавонем дар силсиласароӣ барои онҳо омӯзонем. Не ки азбас ки баъзе ҷавононе ки истеъдоди суст доранд, лаёқати шунавоии суст доранд, мо танҳо ба онҳо фуруғу соқинома, уфар, яъне сабук барои онҳо меомӯзонем. Мо ҳамроҳи ин донишҷӯён имсол қисмати сафт мегӯянд, яъне сафти сабо, талқинчаи сафти сабо
فروغ سفتی سبا ساقینامه و اوفر را گرفته هستیم و این سلسله را آموده نمودیم. این هم برای ما یک امتحان است و باید هر یک استاد محصول کار خودش را در نزد تماشابین نمایش دهد و این هم میتواند باز برای من هم تجربه شود، هم برای هم دانشجویان تجربه شود. تجربه نخستین است در کنسرواتوار سلسله خوانی؟ از 2016 اینجا ما سلسله سرایی نموده ایستادیم و همه ساله از طرف تلویزیون سفینه این ثبت می شود و برای مردم پیشنهاد کرده می شود که این هم برای ما استادان یک باعث افتخار است که همچون یک جوانی که امروز در جاده شش مقام امروز فعالیت کرده ایستادیم، یک سهم خود را گذاشته ایستادیم، ذره هم کم باشد هم برای دانشجویان که امروز این سلسله ها را از خود نمودند و باوری دارم که به نسل نورس به آلایش می رسانند. باشد و بیاید یک پارچه دیگر پیشنهاد کنیم، یک ترانه دیگر. یک ترانه دیگر که شکسته نوا هست که این هم یکی از سلسله های نو هست و این را یکی از ختم کرده های اکادمی مقام طاهر جان جوریف در پرده های نوا ایجاد نمودند و پیشتر طلقون می گفتند و با مرور زمان که در دوران استقلالیت بعضی نام های شش مقام عوض کرده شد و این در پرده شش مقام بودم شکسته نوا، یعنی در پرده نوا و بعضی در مابین یک آهنگ شکنی می شود. اگر کسی که در موسیقی ملی فعالیت کرده باشد البته احساس می نماید که یک قالب شکنی هست. از همینجاست که شکسته نوا نام گرفت. بله، شکسته نوا و دانشجوی کورسی چهارم ختم کننده هستند. ما کوشش نمودیم که یک سلسله همین شکسته نوا را انتخاب نمودیم و میخواهم که همین شکسته نوا را به دوستداران و مخلصان تلویزیون سفینه پیشنهاد نماییم. مرحبا. جهان یک سر نمی ارزد به می بفروش دلق ما که از این بهتر نمی ارزد به کوی می فروشانش به جام بر نمی گیرم به کوی می فروشانش به جام بر نمی گیرم زهی سجاده تقوا که یک ساغر نمی ارزد زهی سجاده تقوا که یک ساغر نمی ارزد رقیبم سرزنش ها کرد که از این باب رخ برتاب چی افتادین سری ما را که خاکی در نمی ارزد یارب
صد گوهر نمی ارزد غلط کردم که این گوهر بسد منظر نمی ارزد یارم. یکی روی خود زی مشتاقان بپوشانی که شادی جهانگیری غمی لشکر نمی ارزد شو حافظ در قناعت کوش و از دنیای دون بگذر یارم. شو حافظ در قناعت کوش و از دنیای دون بگذر که یک جامی نتی دونان 200 منظر نمی ارزد یارم. که یک جامی نتی دونان 200 منظر نمی ارزد یارم. тамошобинони азиз, шумо барномаи хотираҳоро дида истодаед ва мо ин барнома силсилахонӣ карда истодаем бо ҳамроҳи донишҷӯёни консерваторияи миллии тоҷикистон ва роҳбари донишҷӯёнро имрӯз дар барномаи мо ба уҳда доранд зоҳиршоҳ ҳайдаров, устоди ҳамин консерватория. як таронаи хеле зебо буд ки шикасти наво ном дошт. шикастаи наво, бале. ва ҳамин шабу рӯзҳо медонем ки хеле серкор будед ва серкорам ҳастед, зеро ки дар остонаи таҷлил аз рӯзи шашмақом қарор дорем ва то ҷое ки мо иттилоъ дорем, шумо як барномаи консертӣ аз қисмати овозӣ, яъне аз қисмати наср пешниҳоди тамошобинон кардед. биёед дар бораи ҳамин барнома ҳарф бизанем. имрӯзҳо тамоми устодони кафедра бахшида ба рӯзи шашмақом ва ҳамасола бахшида ба ҳамин рӯз мо силсилахонӣ мекунем. силсилаҳои шашмақом соли қабл аз мақоми ироқ буд, соли қабл аз мақоми бузург буд ва ҳамин гуна силсиласароӣ аз ҳам қисмати мушкилот, яъне навозиш ва ҳам қисмати наср ва қисмати сафт, яъне шӯъбаи дуюм. ҳар устод интихоб менамоянд. он устодоне ки дар консерватория ансамбл дарс медиҳанд ҳатман қисмати шӯъбаи якум, яъне сарахбори, мисол агар мисол мақоми рост бошад, сарахбори рост бо таронаҳояш ва талқини ушоқ, яъне ҳамин гуна силсила меравад. ва он устодоне ки ихтисос, яъне дар тахассусӣ дарс медиҳанд дар алоҳидагӣ бо донишҷӯён, ино аллакай шӯъбаи дуюм, яъне қисмати сафтро мегиранд. сафт, талқинчаи сафт, яъне ҳамин гуна меравад, ё амал, яъне амали ушоқ, ҳамин силсиларо интихоб менамоянд ва дар муддати сол бо донишҷӯён кор мекунанд, омода менамоянд ва рӯзи шашмақом
ҳамин силсилаҳо дар тӯри 2 рӯз ва бо вобаста ба ҳамун 6 мақом ҳаҷми яъне мақом ҳаст. мисол агар мақоми рост бошад, агар шояд 3 рӯз бояд, мо имсол барои 2 рӯз ҷойгир кардем, бештар ба 3 рӯз ҳатто давом мекард. 3 рӯз дар ҳаҷми чанд соатӣ? 1 соат 1 саату 20 минут, яъне шунавандагон менишастанд. як рӯз қисмати навозиш, дуюм рӯз яъне қисмати наср ки сарахбор, талхин, ин гуна силсила 1 соату 20 минут ва 1.5 соат дуришқатӣ. сеюм рӯз яъне 1 соат 1 соату 20 минут, яъне ҳамин силсилаҳо садо медоданд. ин ҳам як барои мо аз ин сароидану аз маъниву аз оҳанги чӣ гуна як оҳанги бузургро эҷод намуданд, бисёр инсон лаззат мебарад ва ақли инсон шояд фикр намекунад ки ҳамин гуна мусиқӣ як ирфоние ки ҳам аз сароиданаш ҳам аз шуниданаш инсон лаззат мебарад. устодон дар ҳақиқат бузург буданд, барои 6 мақоми тоҷик бисёр саҳми беандоза доранд. ва бубинед ки гуфтед ки дар қисмати дуввум масалан устодоне ҳастанд ки тахассусӣ дарс медиҳанд. бубинед ки бузургии 6 мақомро ки дар давоми 1 сол аз рӯи тахассус як силсилаи мақомро меомӯзанд. як силсила мисол донишҷӯёне ки мо дар тахассус мешавем, ман мисол шӯъбаи дуюмашро ба онҳо меомӯзам, мисол саф, талқинча, ин гунаша. ино бо дарси ансамбл гурӯҳӣ мехонанд. дар он ҷо устодон қисмати насре ки шӯъбаи якум сарахбор, талхин ва сурудҳои калонҳаҷм, яъне инро меомӯзанд. барои як овозхони 6 мақом будан чанд сол таҳсил лозим аст, омӯзиш лозим аст ки аслан овозхони хуб бошед? дар 4 соле ки дар консерватория ино меомӯзанд, ино фақат аз илмаш бохабар мешаванд, аз ҳамун сохтораш ва тарзи сароиданаш. аллакай ино консерваториро хатм намудан, инҳо дар ансамблҳо фаъолият мекунанд, баъд эҳсос мекунанд ки 6 мақом чӣ гуна аст ва бояд чӣ гуна сароида шавад, баъд эҳсос мекунанд. чунки барои 6 мақомхон сол металабад. вақте ки солаш калон шудан мегирад ва таҷрибаш зиёд шудан мегирад, аллакай эҳсос менамояд. бояд чӣ гуна сароид, дар куҷо баланд овоз баровард, дар куҷо паст, яъне фортопиано, ин чизҳоро бояд ҳатман иҷро намояд. баъд ба дили шунаванда, ба дили ҳамун тамошобин мерасонад. ва ман гуфта наметавонам ки мисол ҳар сароянда ба худ мисол баъзе сароянда ҳастанд ки мисол 5 сол 6 сол ба аллакай ҳофизи 6 мақомхон мукаммал мешаванд. баъзе ҷавонон ҳастанд ки баъд аз 10 сол баъд кушода мешавад. баъди 10 сол? бале, баъд аз 10 сол вақте консерватория тамом 5 сол 6 сол дар ҳамун ансамбл фаъолият карданд, баъзе ҷавонон худашонро нишон дода метавонанд. баъзе ҷавонон ҳастанд ки мумкин ба ҳамун душвории 6 мақом тоб наварда, мумкин аз мусиқӣ рафтанашон намумкин. ин гуна ҷавоноям буданд ки қатори мо дар якҷоягӣ таҳсил менамудем, баъди хатман онҳо ба дигар самт гузашта рафтанд. аз ҳамин ҷост ки мегӯянд ки 6 мақом ҳар касро қабул надорад. бале, барои 6 мақом хон шудан бояд бисёр заҳмати бисёр металабад ва ин мусиқӣ бузург аст ва ҳар саҳнае ки шумо мебароед дар он таҷриба мегиред ва вақте ки таҷрибатон зиёд шуд, дар ҳамун таҷриба зиёд доштан барбир шумо камбудии худтонро ҳис мекунед. ҳама вақт барои пешрафти худ кӯшиш мекунед. биед дар идома бозам як таронаи дигар пешниҳод кунем. як суруд фуруғи амали дугоҳ, донишҷӯи курси сеюм ки дар дасти банда имрӯз дарсу сабақ омӯхта истоданд, тошхӯҷаев Мустафо Хоҷа, фуруғи амали дугоҳ ки ғазал аз Парии Ҳисорӣ барои дӯстдорону мухлисон пешниҳод менамоям. марҳамат.
لاغرم از عکس روی یار دارد موج می یارم موج می جوشی تجلی میزند در ساغرم موج می جوشی تجلی میزند در ساغرم دل برم هرگز نمی آید به خوابم در بغل یارم در بغل آید به بیداری ز مستی دل برم در بغل آید به بیداری ز مستی دل برم گوهرم آلیست از گردی یتیمی در نظر در نظر آینه حسنی معانی گوهرم بر سرم پانی که ماند تا قیامت ای پری ای پری از نقش پایت تاج شاهی در سرم کمترم داند پری از سر حسنش میسزد یارم میسزد گویم که من از کمتری او کمترم میسزد گویم که من از کمتری او کمترم دوستان عزتمند، اینجا تلویزیون سفینه است و شما برنامه خاطره ها را تماشا کرده ایستادید و باور دارم که ترانه هایی که عین حال همینجا صدا میدهند با خاطره های شما پیوستند، زیرا اینها ترانه های هستند که ما واقعا هم دوست می‌داریم که با واسطه این ترانه ها یک کمی در کنار آرامش باشیم، یک کمی خرسندی و شادی کنیم و یا برعکس حالت‌های هست که می‌خواهیم با همراهی دوستان و نزدیکان و پیوندانمون باشیم و جای نشسته باشیم یا لب ساحل باشد یا بالای کت حولی که این گونه ترانه ها را گوش بکنیم. زیرا واقعا همین ترانه های هستند که بگویم که گویا برای هر یک حالت حیاتی ما هستند. بله. بعضا ترانه های هستند که یاد ما را به مثلا دیها میبرند، به نزد حولی، به نزد نزدیکان، پیوندان. شما نیز همین گونه حسیات دارید مثلا وقتی که یک ترانه شش مقام را گوش کنید به این یا اون گوشه زندگیتان سیر میکنید؟ بله، و اگر همون
мазмуну мундариҷаи агар сурудро эҳсос намоеду ҳамун мазмуни шеър, мазмуни ғазал чӣ гуфтанро агар фаҳмедагар аз ҳамун сароиданаш аллакай ба тарзи шеър такрор омадан мегирад. ҳамун шумо чӣ мегӯед, чӣ мехоҳед, ҳамуна бо ҳамун нолишҳои худ, бо ҳамун дарду эҳсоси худ, яъне ҳам ба шунаванда мегӯед, ҳам ҳамун лаззати худро мебароред бо суруд, бо сароидан. баъзан ҳамин гуна як ба дохили ҳамин мусиқӣ ворид мешавед, ки як шояд нолае мегиред, ки шумо он ноларо шумо эҳсос нанамуда будед, ки шумо бояд ҳамин гуна нола кунед. баъзан ҳамин чизҳо пайдо шуда мемонад. як илҳоми тозае мебахшад, мумкин аз оҳанг ё ки аз шеър як илҳоме мегиред, дар як ҷояш як нолае мекунед, ки ба дили шунаванда ва ба дили худатонам як чизи нав пайдо мешавад ва аз ҳамун нолаи нав ё ки як лаҳпиши нав худатон лаззат мебаред ва ҳамунро барои худ сабт карда мемонед ва дар куҷое ки хондед ҳатман аллакай ҳамун чиз пайдо мешавад. ва инам метавонад ягон сароянда ба сароянда мисли ҳамон хонда наметавонад. як навгонӣ мешавад. бале, ё навгонӣ мешавад. ҳар кас ба чени ҳамун истеъдоду ҳамун чени фаҳмишу ба ҳамун лаёқате ки худаш дорад ба ҳамон муносиб карда месарояд. мисол ягон ҳунармандро надидам, ки мегӯяд, ки ман мисли Фазлиддин Шобов сароида метавонам. шояд як-ду нолаашро мекунад, не ки мисли устод сароида наметавонад, мисли Барнои Исоқова. ҳар яки онҳо ба худ як ҷойгоҳ, ҳар як ҳунарманд ба худ як ҷойгоҳе дорад ва ба ҳамун сурудро ба худаш мутобиқ карда месарояд. инам як бузургии ҳунарманд аст, чунки дар ҷойҳои мо устодои мо мегуфтанд тӯтӣ нашав, яъне такроркунанда набояд бошад. бояд шумо он чизе ки аз устод омӯхтед, бояд онро ҳазм кунед ва ҳамун эҳсоси худатонро ҳамчун худатонро бояд намоиш диҳед, на устодро. аввал дуруст аст, дар курсҳои аввал дуввум, яъне ба устод такя мекунед барои худатонро рост кардан. худро рост кардед, аллакай шумо метавонед он устод ки ҳамун сохтори мусиқиро барои шумо меомӯзонад, шумо метавонед ҳамун эҳсоси худатон, ҳамун нолаҳои худатонро ворид кунед. вақте дарс мегузарам, баъзе ҳамин донишҷӯёни мо як нолае карда мемонанд, ман онҳоро намегӯям, ки ноларо накун, чунки он ҳамунро эҳсос намудааст ва он метавонад бо ҳамун нолаи худаш ба дили як шунавандааш ҷой шавад. ва инам метавонад боз ҳам шашмақомро боз ҳам зеботару боз ҳам навтар мекунад. ва дар мавриди навгониҳо гуфтем ва бубинед, ки гуфтед, ки баъзан нолаҳо пайдо мешаванд. ҳамин гуна таронаҳоеро мо бозхонӣ карда истодаем, ки ин 10 солаҳо аст, ки дар хазина сабт шудааст ва ин таронаҳоро ҳама медонад. аммо дар замони кунунӣ бубинед, ки суханҳои ин таронаҳо тағйир дода мешавад. масалан бо суханҳои шоирони муосир ҳамроҳ карда мешавад ё ба мусиқиҳои замони кунунӣ тавъам мешавад, ки инам бозам як тавлиди гумон мекунам тавлиди нави Шашмақом аст. бале, як диди нав. мисол ҳозир мо ин асарҳое ки месароем, дар он вақта ин гуна шояд намесароиданд. ин гуна талабот он пештара дигар буд. ҳозир даврони истилолат имрӯз техникаю ин шабакаҳои иҷтимоӣ ино пеш рафтанд, хоҳем нахоҳем барои мо таъсирашонро мерасонад. мисли он устодоне ки пештар сар мисли онҳо сароида наметавонем ва мисли онҳоям сарои мардум ман фикр мекунам, ки қабул карда наметавонанд. пештара ҳунармандон, пештара устодон дигар буданд. имрӯз насли наврас дигар аст, имрӯз ҷаҳонбинии онҳо дигар аст. он замонҳо зиндагӣ дигар буд, муҳит дигар буд. бале. ва ҳар мусиқӣ вобаста ба ҳамун давру замон хоҳем нахоҳем мутобиқ мешавад. бале. ва ҳоло ба интиҳои барнома наздик мешавем. дар интиҳо мехоҳем, ки як таронаи дигар пешниҳод кунед ва бо ҳамин барномаро ҷамъбаст кунед. дар синфи банда як бону таҳсил мекунанд ва мусиқии нозикҳои Шашмақомро омӯхта истоданд. ин кас донишҷӯи курси дуюм Шокирова Муҳибахон, ки бисёр як истеъдоди нодир доранд ва як суруд омода намудем, ушоқ, ки оҳанги классикӣ, ғазал аз қассоб барои мухлисон Шокирова Муҳибахон месароянд. марҳамат.
فریادم اسیر زلفی تو گردم که سر به سر چینه است فدای لعلی لبت می شوم که باشین است من از لبانی تو داشتم آرزو دارم شنیدم که کلام تو سخت شیرین است سرم برید و به دستم داد و گفت بیرم زیشق توبه نکردی سزای تو این است
صاف سخونین است دوستان عزتمند، خاتمه برنامه خاطره هاست و در انتها آرزوی آن را داریم که بگذار که ذوق گوش دادن ترانه های شش مقام هیچگاه در قلبتان کاسته نگردد. زرینه رحیمی بودم، همراه شما. خیر.